Хоб, салом алейкум. Инҷа роз мо Code Block гирифтем, C++. Ана бояд дар компютер установка кунем. Я намоча установка кардем, нашид иша мебинем. Ина забони барномасозии C++ гуфтани гап. На Code Block. Next қати мерем. Инҷа дар бак ҳастай I agree. Agree яъне согласие. Ана мемонем чизе ки боша. Мо гуфтеста яъне қадар. Мебинем ку чанд қадар установка мешавад. Ба фикрам ки бе камбудӣ установка мешавад. Code Block. Касе ки забони барномасозии C++ қати кор кардани метавонад яъне барнома бигира истифодаш барад. Next, finish. Create a new project яъне қати мебинем ку чӣ мешавад. Хоб, console application. Мо барои Code Block истифода бурдем console application қати як бор истифодаш мебарем, чӣ гап мешавад. Skip the next. Иш дар кор нест. Хоб, чӣ кор кунем? Инҷа дар C ҳаста ё C++. Мо дар C++ басем. Project title. Хоб, яъне project title сарлавҳаи project мегӯям, мода фақат ҳамин project, create project ин мода ҳамин номи проекта менависем, санҷиш басем. Санҷиш. Хоб, next. Инҷа маълум мешавад ки проект title-ро мемонем. Барои title мондан иштаҳам менависем санҷиш. Баштам инҷа folder, ҷое ки мо бояд инро сохранить кунем. Хоб, ҷои сохранить кардагии мо мешавад Backgrounds. Дар инҷа иштам меоем. Basic я папкаи дигар месозем бо номи C++. Дар дуруни ҳамин проект мо инро сохранить мекунем. Next. Проекти мо сохта шуд. Ҳала ҷои коднависиш. Бо калимаҳо аллакай фалони бемадонӣ дигар дигар фалонро меҷикам ва ин ҳамин ҷои коднависиш мешавад. Давомша бо худтон медонед. Саломат.